ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бародарон, Daewoo Tico ҳастад ки соли барои 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 0.5 литри простой, яъне экономни 100 км мегад, 5 км расход расои пешон мегад. коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баллонои средни, радной краска, магнитофон мошин мегад нахаду дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. техпаспорт ҳамаш ҳаста мегад, нагуфтиян хай чақа бухтон тамос гирифта мегиред. дар шаҳри ҳисор, яъне ки ноҳияи уртабузда қарор дорад. шаҳри ҳисор, ноҳияи уртабуз, нархаш 10,000 сомона ки бародарон, боз муомила дорад. дута рақам дорад, ҳар рақамошро кор мекунад. метавонед хе Daewoo Tico мехарем, хе нархода бо арзон мекунад, муомила марамат тамос гирем, бештар маълумота гирем. шумо агарам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки барои реклама дошта бошед, марамат сурат ва маълумотро рой кунем. мо дар видеои оянда инам хе реклама, яъне ки фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Opel Astra F аст ки дар кузуфи хетчбек соли барои 1995 соле ки бензини холия. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4та баллонои 60%, салон тоза, калпак, люкам дорад. мошин мегад ҳолаташ беҳтарин, задагӣ, пӯстагӣ надорад. бо хай бо маълумотои бештарша аз соҳибашон мегирем. мошин дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки гарантияда қарор дорад. яъне ки ноҳияи дӯстӣ мешавад. кадоме ки медонад надонад дига маълумотша мегирад. нархаш 25,000 сомония ки бародарон, боз муомила ва савдо ҳам дорад. 25,000 сомонӣ 95 солай. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия ҳастанд. WhatsApp пайваст дорад. кадометон мехаред, марамат тамос гирем. мошин мега тоза бо савдо мекунем дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки гарантӣ мешавад. бародарон, тарафи ҷиникол марамат занг занед. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва силкаи навори имро дар васаимотон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1998 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литр, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4та диска, 4та баллонои 80%, ҳуҷҷат мега бучидага, салон тоза, номерои транзит, электропакет. мошин объемни бародарон, бештар маълумоти пураша аз соҳибашон мегирем. дар шаҳри душанбе айни ҳол қарор дорад. дар пойтахт нархаш 55,000 сомония ки муомила савдош дар назди капот мекине мега соҳибшон. ба кадоми шумо ки маъқул бошад, маромат тамос гирем. бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гирем. 98 сол будай мошин мега нахаду ягон расходча гуфтаги неста. мошин мега тоза. маромат занг занед, бештар маълумотша гирем. ба шумо чӣ хеле ки мошине ки лозим аст дар комментари нависед кадом мошин кадом сол. мо албатта мошини гуфтаги шуморо фақат ҷудо карда мемонем. фақат шумо сабр кунед ва лайка гузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Opel Zafira ҳастад ки соли барои 2000 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та диска, 4та баллонои 70%, салон тоза, магнитофон ҳамаш 100% мега бародарон. срочно мефурӯшем. кадоме ки конкретна харидорем, бештар маълумотша ба тариқи телефон ба шумо мефаҳмонам. мошин нархаш 45,000 сомония бародарон, боз муомила савдо. мошин дар шаҳри хуҷанди бостони айни ҳол қарор дорад. нашо танировка ягон маълумот нест. кадометон ки мехарем, бо тамос гирифта аз соҳибашон мепурсед. срочно мега сум дар кунад, тоқа вариантҳои сум савдо ҳам мешавад. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Daewoo Nexia аст ки свети сафед соли барои 1994 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, хоб коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин
қарор дорад. Танировкаи мошин мегӯяд то моҳи марта мегӯяд техпас будаш мегӯяд буд шудагай. яъне ки ҳуҷҷатҳои мошин буд шудагай, танировкаш то моҳи марта срок дорад. мошина мегӯяд ними қисмаш мегӯяд ай опела мегӯяд, яъне ки бисёр чоша мегӯяд ай опел мондагӣ мегӯяд мошин мустаҳкам зури бада мегӯяд соҳибшон. 4 баллони 70% салон тоза ҳамаш кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 16000 сомонӣ ай. муомилаам дорам мегӯяд савдо ҳам мекунем аз 16000 сомонӣ. кадоме ки мехарад мошина бия аз пешбина мегӯяд бо савдо дорад. марамат занг занед. мошини фурӯшӣ аз сайбарадарон ваз 21015 ҳастае ки маладиёшоне соли 2003 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. абиё моторш 1.5 литри простой коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника, яъне ки нахаду 4 баллонаи 60% дискаҳои худаш, радной краска, магнитофон, салон тоза. мошин мегӯяд нахадвай хадавоямаш қоидавӣ. бештар маълумоти пурраша дӯстони азиз кадомтон мавқеъ бошед аз соҳибашон мегирем. нархи мошин 17000 сомонӣ дар назди капоти мошин муомила савдо дорад ки дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. яъдо бардоред ки хали мошинро сирох кунад маърамат ба шумо вариантҳои хуб метавонед ки бештар маълумотро аз соҳибашон гиред. сирошта мега мефурӯшем. мошини фурӯшӣ аз сайбарадарон Opel Astra F ки дар кузуфи караван соли 1998 сола мегӯяд соҳибшон. бензин газ ҳардаш мегӯяд 100% кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 баллон мегӯяд нави пачка мегӯяд 4 калпак аккумулятори пачка ҳуҷҷатошоне ки буд шудага мегӯяд соҳибшон, яъне ки ҳуҷҷатҳои солонаш буд шудага. мошин радной краска, яъне ки свети алюминий, мотор 100% хадавой, салон тозаи мошин дар дуруни пойтахт шаҳри Душанбе гаштагиай. нархаш 28000 сомонӣ бардорад. муомила ва савдо дорад. аз шумо хоҳиш ва илтимос дорам ки фақат одамони конкретна мехаридагӣ. беҳуда мегӯяд занга кадоме ки мехарад мошина бияд аз пеш бина мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат метавонед ки дар рақамошро занг занед. бештар маълумотро гирем. фақат лайк бепул намонед ва навора поделиться кунед. мошини фурӯшӣ навбатии сайбарадарон ваз 21006 ҳастае ки соли 1996 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. абиё моторш 1 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд умуман задагӣ пӯсидагӣ вапше надорад. мошин мегӯяд бениҳоят тоза ҳастае ки хела мегӯяд дасти як одам нагаштагиай. мошин дар шаҳри Кулоба айни ҳол нархаш 9000 сомонӣ ки боз савдо ҳам дорад ки 4 баллонаи соза мегӯяд 60% дискаҳои худаш. мошин мегӯяд нахадвай ягом расход надорад. мегӯяд бениҳоят тоза, яъне ки барои ҳайк кардан мешавад. ба кадоми шумо ки хел мошини ки лозим аст маърамат тамос гиред. бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонам. аз шумо хоҳиш ки чихеле ку фақат лайка мондан гиред ва силкаи навора поделиться кунед. ваз 21006 ҳастае бародарон бояд таъдига ҳастае соли 1980 солае ки бензин газ иш ҳардаш кор мекардаe. инам хеле светае бародарон. мошин мегӯяд 1980 солае. абиё моторш 1.6 литри простой, бензин газ ҳардаш, коробкаш механика, мошин мегӯяд нахадвай. рости гап маълумоташ хело кам астае. мошина мегӯяд срош насум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем. 7000 сомонӣ бародарон дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. кадоме ки мехарад хел мошина, мисол агар кадоме ки дар шаҳри Хуҷанд рафта тона ё ки бошад маърамат 7000 сомонӣ. шаҳри Хуҷанд 1980 сол астае. аз шумо илтимос дорам ки фақат одамони конкретна мехаридаги агар шумо мошина успед када нафрохта боша метавонед ки савдо када гиренша. инам хеле мошино ки дар коша ба шумо нависед ва албатта бо ба шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбарадарон Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи караван свети сафед соли 1995 сола мега соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литр, коробкаш механикае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллонаи 60% средни, 4 диска, салоншам нормале. мошин хай бамперош камтар, яъне кор дора бародарон, яъне краскадан наркунад дига маҷош 100% радной краска хитон бинем бо. сирошта мефурӯша мегӯяд бо нархи арзон 15000 сомонӣ ки 95 сол краскаи сафед дорад. мошин дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда айни ҳол қарор дорад. нархаш 15000 сомонӣ.
ба кадоме шумо ки маъқул боша маромад тамос гирем, бештар маълумот мефаҳмонед. яъне ки фақат ҳамин одамои соҳибошон мегӯянд ки одамони конкретна мехаридагӣ. барои бисёр арзон қадам бошад мегӯянд занг назананд, арзон мекунанд мегӯянд кам. фақат дар назди капоти мошинбардорон маромад ин гапҳои соҳиби мошин аст. хафа нашавед ва дигар хел нафаҳмед. мошинчаи фурӯшии навбатии сарбардорон бояд тайга астад Opel хечбек астад ки соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотори 6 литри простой, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор ҳамаш простой, мошин мега 100%, 4 балонои 70%, 4 калпакҳои заводской, радной краска, нахи вишинови света. салон мега тоза, мошин мега ягон расход надора, мега фақат мегири ҳай мекунӣ. нашод ҳуҷҷат танировка ягон маълумот нест бардор кадом то ки маҳқуқ кадам бошанд аз соҳибашон мегирем. нархаш 33000 сомония ки боз муомила дар назди капоти мошин бисёри бад не камтар мекунад. 96 сол палибому хай қатишон савдо мекунем. ба кадоми шумо маъқул бошад агар харидор бошед маромад рақамошон мондагӣ аст тамос гиред дигарша ба шумо 100% када мефаҳмонад. мошинчаи фурӯшии навбатии сарбардорон Mercedes-Benz C-класс ки CHK соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотори 8 литри простой, коробкаш механика, мошин мега нахадо дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краска, 4 балонои 60% соза мега, 4 диска, радной краска, салон тоза, мошин мега нахадо мегиред ҳай мекунед. нашод хадавой, яъне ки ҳуҷҷат ишо маълумот нестай, хай бохтон ки ҷой агар маҳқуқ када бошед тамос гирифта мепурсед. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 42000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем мега дар назди капот савдои хуб дорад. маромад дигар маълумот чагирен. шумо магарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, техника, гов, мол чизе ки дошта бошем барои фурӯхтан маромад сурат ва маълумот чароитем мо реклама демонем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.